моҳит аз ҳиндустон бо либосҳои сафед ва бо яктаки кабуд намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон Шаҳбоз Сайдаброров ва довар аз Афғонистон амр мекунад ки гиред ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки Шаҳбоз чӣ гуна акнун бар муқобили ин ҳарифаш нерӯсанҷӣ мекунад. Аз сари остин хеле мустаҳкам дошт паҳлавони мо, вале ин паҳлавони ҳиндустонӣ бисёр хуб дурахшид. Аллакай имтиёзи баданро ба даст меорад. Агар дар ҳамин ҳолат дифоъ кардан наметавонид, Шаҳбоз Сайдаброров имтиёзи ҳалол мешуд. Хеле фаъол паҳлавони ҳиндустонӣ. моҳит дар аввалин расишҳо мебинем ки имтиёзи баданро мегирад пойзанӣ. агар таваҷҷӯҳ карда бошед бинандаи азиз, он паҳлавононе ки инҷо ҳунарнамоӣ мекунанд аз кишварҳои мухталиф дар як сатҳи хеле олӣ усулҳои гӯштинро нишон медиҳанд. Боз бадан ё на? На, инҷо бадан нест, аммо фаъолӣ хеле олӣ дорад. моҳит аз ҳиндустон. мавқеят ҳамон аст барои дилхоҳ паҳлавон аз боло доштан ва баъдан ҳалуки дарунаро ба кор бурдан. бо ин шакл акнун Шаҳбоз натавонист ки аз ҳарифаш имтиёз гирад. мавқеатро ҳарчанд ҷӯё мешавад Шаҳбоз Сайдаброров, вале муваффақ намешавад. боз фишори паҳлавони ҳиндустонӣ. Шаҳбоз Сайдаброров дар кӯшини ҷудо ҳам ҳунарнамоӣ мекард ки як маротиба нишони биринҷи гранд-сламро ҳам соҳиб шуда буд ки он натиҷаи аввалу охирӣ буд дар кӯшини ҷудо. ва чун бибинем ба гӯштини миллӣ ро овард. баъдан ба Шаҳбоз Сайдаброров, Муҳаммад Фарҳодов ва Раҳматуллобек Фарҳодов як лаҳза дар экранҳои мо шумо буданд. ва ин баъдан боз пас гирифта мешавад аз Шаҳбоз Сайдаброров. аммо ин баъдан албатта бартарии паҳлавони ҳиндустониро нишон медиҳад. набояд Шаҳбоз ҳамин гуна оромона гӯштин гирад. фишорро бояд ӯ бештар намояд. боз инҷо моҳит мехост бо сари зону нишинад, ҷиҳати партов кардан. хеле фаъол аст. бинем аз ҳар мавқеъ мехоҳад ҳуҷум кунад. иҷрои усул намояд намояндаи ҳиндустон, вале токунун барои Шаҳбоз муяссар нашудааст ки ҳамон мавқеъияти мусоидро партов кунад. инҷо ба ҳар ҳол аз усулҳои гӯштини ҷудо мехост истифода барад, натавонист. ва инҷо бадан ба Шаҳбоз Сайдаброров дода мешавад. партофте ки аз ҷониби моҳит буд. паҳлӯ хеле ҷои таассуфовар аст барои Шаҳбоз Сайдаброров. ҳатто наздик ба ҳалол буд. инро доварон хубтар медонанд, аммо на. инҷо бале паҳлӯ аст. чун қаблан ҳам ишора кардем, намояндаи ҳиндустон зуд аз ҳар мавқеъҳо мехоҳад ҳуҷум кунад, иҷрои усул намояд. аммо то кунун пешсаф аст. паҳлӯ боз пас гирифта мешавад ба паҳлавони ҳиндустонӣ, бадани дуюм дода мешавад.
حالا وقت خیلی زیاد است برای تغییر دادن نتیجه برای شهباز سیدابرورов، ولی او تا کجا موفق می شود، چون که همان محیط پیشرفت خود را ادامه می دهد. از روی گله می براید، شاید اینجا آگاهی باشد، نه، زیر فشار بود نماینده هندوستان. پهلوان هندوستانی به همین خاطر آگاهی نیست و رقابت ادامه می کند. اکنون این نوبت برای شهباز موقعیت پیدا شد، اما خیلی فعال است و خوبی می داند نماینده هندوستان که چی می خواهد شهباز، با کدام طرز پرتاب کردنی است. ولی بالاخره در خون هر یک جوان تاجیک گوشتینگیری جا گرفته است و در دلخواه حالت باید یک اصول نه یک اصول را استفاده برد و همینطور با حلوک درونه با سر سیوجی چگونه زیبا پرتاب میکند شهباز سیدابرورов و امتیاز حلال را صاحب می شود. هرچند رقابت خیلی دشوار بود برای شهباز سیدابرورov، ولی بالاخره توانست که نتیجه در کاری را هم صاحب شود. مشکل بود. توجه میکنیم به عملکرد آخری که از جانب شهباز بود. با اصول کمری اینجا حرکت کرد و موفق هم شد.